Второе, нигоҳ кунед купальникои фасон буркиниёи хушрӯ размерои калони батал мепурсанд. Дидена 350-400 сомона купальникай акция рафтестай 250 сомон кардаган. И ҳамаи чи дорада марамат маҳкамаки хушрӯ ҳатто шапчикошам астай. Ина каседа дар корай бинависен дарава как доставкатон мекунанд. Расветкош моделош беҳад зиёдай. Нигоҳ кунед охе якта мегирен духтаро якта мегирен чанд сол басайтона беҳад бори нағзай турецки оригинал и материал шабинен чихе хушрӯай беҳтарин моделинаи гилгилакшам ҳастай. Марамат дар кортон бошад нависен доставкатон кунанд буркини купальники маҳкамаки хушрӯ. Агар омадатонанд биёен бозори Корвон тарафи Пажарка инаи харобакодам ҳастай духтаро 250 сомон оригиналои туркӣ. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава 126 магазини Виктория Секрет. Рақамошон ҳаст барои маълумоти бештар бо метавонанд мустақилона хучонкати ҳам суҳбат шавед. Таракои хушрӯ бисёри бад пурсиден ки апа купальник буркини монен марҳамат боз ҳам новинкои фасони хушрӯ дар Виктория Секрет омадага. Нигоҳ кунед купальникои маҳкамаки хушрӯ ино бо шапчикаям доранд дидестена. Баъд медонен размерои ё ай размери майда сар карда то размерои калона ҳастай. Буркиниёе ки 350-400 сомон буд ку оригиналои турецки ҳозир 250 сомон шудага. Ина марҳамат бисёриё медонанд хучон гирифтагиан чансман мефаҳманд хучон ина маҳрамат 250 сомон кадомеша мегирен 250 сомони ҳам размерои майда ҳам размерои балшмеркаи баталмана гилош ҳар хелая беҳадам хушрӯай духтаро якта мегирен чанд сол басайтона маҳрамат дар кортон бошад дарава как дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин ряди магазинои шишагӣ рақамшон барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Гилоша бинен хучхе хушрӯа ино сифатои олишай духтаро турецкиёи оригинал ҳичи намешудагиё. Бори нав омадай тамошобинони азиз бори новинка хостум шумода нишонитим пижамои фасони 50 сомона такпушои бисшовни хулас ҳози навор мегирим нишонтон метим. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза инами магазини Виктория Секрет духтаро ҳози аз наздик мерем шумода нишон метим. Маҷара чандин бор нишон додагим бо ба ҳар ҳол нигоҳ кунед 4-ум дарвоза кати ворид мегардем. Биненда духтаро ряди магазинои шагай пижамои аму 50 сомонои фасоне ки бисёриё пурсида буданд чанд гилиш омадаи сифатои зури зур марҳамат метавонен дархост кунен доставкатон кунанд ё ки биёен аз наздик бинед. Ина ряди магазинои шишагӣ 126 магазин марҳамат интихоба бинен духтаро иҷада чи хеле медонен тез новинка мебиёя халатҳои тобистонашам ҳама намудуш омадай духтаро нигоҳ кунен боракора нигоҳ кунен охи ҷавдамай ҳози барои ҳавай ҳози бо як бори дига ма пиратар хитонда нишон метим. Нигоҳ кунен инамҷо чи намуд войкаи дидестен 50 сомон шудагай размеро боша ҳамаш ҳаста хушрӯ пахтагӣ сабукак бисёриё барои родом мегиранд больница родом хона ина ҳам арзонай ҳам хушрӯай шута мепӯшен 50 сомон марҳамат. Нигоҳ кунед духтарои азиз иҷада бу дигар такпушов дигар пижамо ҳастай шумо нависен доставкатон мекунанд. Ина духтаро бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам халатикои домашни новинкои фасон бори Бишкек омадай марҳамат 70 сомон ҳам қаглакош хушрӯай ҳамаи размеро ҳастай. Нигоҳ кунед хонада беҳад удобнияк сабукаки салқинак марҳамат пахтаги тозае гилоша дидена духтаро размеро то 60 ҳастай то 60 размер дора бовар мекунед 70 сомон марҳамат и гилоша бинен чӣ қаглакош фасонакай бозори Корвон дае марҳамат духтарако хоҳен дархост кунед доставкатон кунанд хоҳен биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин ряди магазинои шишагӣ биёем бинен харидорӣ кунед духтаро. Ина духтаро халатои тобистона мепурсиден марҳамат халатои новинкаи Бишкек омадай сабукаки хушрӯ почаошон катия диден духтаро размерошон боша то 62 раҳато ҳастай сабукак майчняна шута мепӯшен сабукаки хушрӯ ҳози ма дига цветошам нишонтон метам гилош беҳад зиёдай и Бишкек дораву Тошкент дорад духтаро оригинали Бишкек шай нархаш чанд сумай
150 сомон бишкекш. Бо биён як буракак аз наздик бинен, муқоиса кунен, баъдан харидорӣ кунен. Духтаро гулоша бинен. Ина барои модаротон мегирен, барои худтон мегирен. Беҳтарин вариантҳо ҳастай. Ҳамаи расветко, ҳамаи размерора доранд. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян 126 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ магазини Victoria's Secret. Мана беҳтарин вариантҳо барои шумо бо нархҳои дастрас. Духтаракое ки Кристианка пурсидагӣ буден ира бинен охи оригинал бори гуанҷу боз ҳам омад бовар кунен ҳар рӯзе қарибан амира меоянд мехаранд беҳад зурайда барое ки паплинакаш оригиналай худаш заводской духтагай шушта мепушени на да омед роя на рангаш дигар мешава баъд размерош то размерои калона мешава бариш меркара марамат гилакоша бинен охи чихи хушрувай паплиншон медонен аҷоиба кайдам ҳам мулоима кай ҳам беҳадам фасонакай нигоҳ кунен 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомонай беҳад гилои хушрӯ дора баъд инчунин иҷаз двойкошам ҳаста ҳоз двойкора ҷудогона бо ма шумода нишон метиҳем марама духтаро биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазини Victoria's Secret духтаро кирта халат пижама хулас ҳар он чизе ки дар курайтуна биёен Victoria's Secret. Двойкачои Бишкекам мепурсанд бисёриё марҳамат боз ҳам новинкаҳои оригиналш омадагай як буракак бинен материалошон инора доингай духчам духти ба қувваси хушрувай ина боз биёен аз наздик биненда аз размерои ҳами майда сар карда бруку ваишкатия диден то 64 размер ҳастай паплинакоша бинен ярки фасони хушрӯ необычный ина марамат и сафедакша бинен хушрувакае сабукак барои хонапӯшӣ барои мисол даруни ҳавлӣ барои ягон ҷо бозӣ рафтан ҳама тарафа мешавад двойкаи паплинаки сабукаки хушрувай ҳамагӣ 50 сомон духтаро марамат дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ҳами пижамои Каролина духтаро роҳатай бигирен духтаракое ки гирифта буданд ина боз чандум борай омада гирифта истиянд барое ки материалшам беҳад мулоимаки форамай фасоншам танада аҷоибот меиста ина марамат хичам хеле халадок бариная сал қинак мегира одама нигоҳ кунед брукчаша чиха хушрӯй чанд гилш омадагай чанд моделш омадагай 150 сомон оригинал бори гуанҷу марҳамат касседа дар курай духтаро биёен бозори Корвон инаи тугмадорша модели фасонай бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазини Victoria's Secret ина хеле гилошам ҳастай хулоса интихоб зиёдай духтаро биёенда як буракак аз пеш бинен боварӣ дорум моделако маҳқултон мешава ҳам дастрасай нархаш ҳам бори сифати хушрӯ мегирен духтаракои хушрӯ бисёриё диарела мекованд ина диарелаи оригинал дар кортон боша биёен ҳатман биёен и расветкоша бинен размерош ҳамаш омадаи расветкош омадаги дона обтови доранд марҳамат беҳад бисёр омадаи ҳам хушрӯанд ки оригинали якм сорташ барои маълумоти бештар рақамашона ман мемонам нависен доставкатон мекунанд духтаро агар омада натонен доставкатон мекунанд леки омаданӣ бошен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин даян магазини Victoria's Secret тамоми моделҳо ҳастай анамин намуд такпушора бисшовниёра бисёриё интизор буданд кай мебиёя марҳамат бори новинка омадагай охирам қа хушрувакай духтароира бинен материалш аҷоиботай ина марамат каседа дар курай размерои калон барои ина харобшавӣ беҳад зурай баъд барои ина харобакоям ҳастай ҷудогуна анаи модел и 100 сомонай манаи сиёш бошад размерои калон 150 сомон бори оригинал каседа дар курай и бисшовни нигоҳ кунен тамоман вай надорада шоф надорад тамоман бинен чихи хушрӯ гелви баъд массажор дорада беҳад форами хушрӯвай каседа дар курай духтаро размеро ҳаст бор нав омадагия ина заказ кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазини Victoria's Secret духтарако як бурак ҳози обши кадама шумода нишон тим бо чи омадагия ина нигоҳ куненда пинюарои фасон двойкои хушрӯ пижамои фасон мана боракҳои эксклюзив чихеле медонен ҳар оборе ки дар иҷа ҳастед
дикай ҷуда бисёр ҷуда нест. Ина Маҳрамат ва ира бинене ва я Аладдина овардиян. Диден духтара кожасмина. Хулоса мана чизе ки гирифтаниян рақамашон ҳаст. Бо медонед борои баҷои бисёр доранд ки мо навор наметонем гирифта. Шумо нависен ё ки биён нишонтон метиҳанд. Марҳамат. Ана духтаро тренди Инстаграма ёфтум. Дар бозори Корвон ина каседа дар кораи сета расветкаи фасон дора бори новинка. Ҳам хушру местайра бинен охе материалш ҳам аҷоибот бори оригинал 200 сомон. Каседа дар кораи ина коричневи дора, сиё дора, сафед дора да? Се цвети хушру. Абу сери доштай. 4 расветкаи фасон дора. Марҳамат дар кортон боша. Нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен духтаро ира бинен. Боракои нава бинен охе боракои эксклюзива чихо хушрувай. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза магазини Виктория Секрет 126 магазин. Духтаро омада наметонед нависен дар ва как шумо доставка мекунанд.